дар адабиётҳои тоҷик роҷеъ ба ҷашни наврӯз шеъру суханҳои зиёд гуфта шудааст. махсусан дар наврӯзномаи Умари Хайём омадааст, ки наврӯз ҷашни эҳёи табиат, оғози соли нав ва ҷашни шодиву суруд мебошад. воқеан фалсафа ва мантиқи ҷашни наврӯз бо чашм аён аст. чун табиат аз нав зинда мешавад, чашмаҳо низ аз нав ҷорӣ мегарданд. ин навбат ҷашни наврӯз дар Академияи идоракунӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида истодааст. биёед рафта аз тантанаҳои ҷашни наврӯз дар ин боргоҳи илму маърифат огоҳ мешавем. аслан ҷашни наврӯз худ ба табиат зиннат бахшида дилҳоро аз кинаю адоват холӣ менамояд ва мардумро ба бахшиши гуноҳҳои якдигар, рақсу бозӣ ва шодию сурур даъват менамояд. дар моҳи март, ки оғози баҳор ва айёми ҷашни наврӯз аст, ҳамин гуна садои суруду тарона дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар танинандоз аст. иштирокчиён дар Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо либосҳои миллии атласу адрас, чакан, тоқӣ ва дигар намунаҳои гуногуни либосҳои анъанавии минтақаҳои кишвар ҳузур пайдо намуда, зебоии рангорангӣ ва ғановати фарҳанги миллати тоҷиконро ба таври хеле ҷолибу таъсирбахш муаррифӣ карданд. ҳар як либос на танҳо як унсури зоҳирӣ, балки ифодаи таърих, урфу одат ва ҳунари волои мардуми тоҷик буда, диққати ҳозиринро ҷалб намуд. ҷашни наврӯз пеш аз ҳама ин ҷашне аст, ки дар қалбҳои ҳар яки мо меҳру муҳаббатро меафзояд. ҷашне аст, ки барои сарҷамъии мо замина мегузорад ва ҷашне аст, ки тамоми ҷавононро ба ҳамдигар муттаҳид намуда, дар байни онҳо дӯстиву рафоқатро барқарор менамояд ва ҷашне аст, ки мо дар он кинаҳоро аз дил берун мекунем, дар он дӯстии мо боз ҳам тақвият меёбад ва пеш аз ҳама ин ҷашне аст, ки ба мо оинҳову суннатҳои қадимаи моро муаррифӣ намуда барои ҳифзу ҳимояи ҳамаи ҳунарҳои миллӣ, аз он ҷумла оинҳои қадимаи ниёгонамон барои мо як қувваи нав мебахшад ва хушбахтона ҷашни наврӯз ин эҳёгари табиат, эҳёгари тамоми ҳунарҳои мардумӣ ва ҳамзамон муттаҳидкунандаи тамоми мо ҷавонон дар гирди суфраи хони наврӯзӣ аст, ки ман бовар дорам бо файз баракати хони наврӯзӣ дӯстӣ ва рафоқатҳо низ афзуда миёни мо ҷавонон самимияти зиёдро меафзояд. меёд, ки имрӯз дар ин даргоҳ аз ҳар як гӯшаи Тоҷикистон, аз он ҷумла аз Бадахшон, аз Суғд, аз Хатлон ҷавонон ҷамъ омадан дар ин ҷо таҳсил мекунанд. дар ин даргоҳ онҳо наврӯзро канори ҳам ҷашн менамоянд, ки новобаста аз қавм, новобаста аз наҷот ва новобаста аз миллат имрӯз ҷавонон канори ҳамдигар муттаҳид гаштанд, ки албатта амон шаҳомати наврӯзро нишон медиҳад, яъне ки наврӯз муттаҳидкунандаи қалбҳо аст. иди самимият, иде аст, ки ба табиат ва ба ҳамдиливу ҳамгироӣ яъне ки иртибот дорад. маҳз баргузории ҳамин гуна чорабиниҳо дар байни ҷавонон дӯстиро тақвият мебахшад ва ҳамзамон дар эҳёи ҳунарҳои милливу мардумии мо самгузор хоҳад буд. бубинед, ки имрӯз яке ҷашни наврӯз барои тоҷикистони азизи мо ҳамчун муаррифгари ин давлат гаштааст. ҷашне аст, ки моро аз рӯи ҳамин ҷашн дар тамоми дунё моро аллакай эътироф мекунанд ва моро мешиносанд, дӯст медоранд. маҳз дар ҳамин дораи ҷашни наврӯзӣ тоҷикистони мо мизбони ҳазорҳо меҳмонони хориҷӣ гаштааст, ки ин ҳам албатта аз ҳамон шаҳомату шафоати наврӯз аст. наврӯз ҷашни мову шумо, ҷашни ниёгон ва ҷашне аст, ки бояд ҳазорсолаҳои дигар ҳам ин ҷашн давом ёфта бошад. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, дар ҷомеаи ҷаҳонӣ, яъне дар ҷомеаи имрӯза аз ҳифзи истиқлолият аз ҳама муҳимтар гардидааст ва худи истиқлолият, ки яке аз арзишҳои миллии асоситарин ба ҳисоб меравад ва
бори дигар месазад таъкид намуд ки барои бақои давлатдории миллӣ, барои мустаҳкам намудани пояҳои давлатдории миллӣ, барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, худогоҳии ҷавонон, махсусан мардуми Тоҷикистон, мо бо такя ба мероси таърихию фарҳангӣ ва истифодаи анами осори гузаштагони худ, яъне мероси фарҳангии тоҷикон ки як мероси умумиҷаҳонӣ аст ва осори илмии аҷдодони мо имрӯз ба қавли шоир ки дар тамоми анамо ҳавзаҳои илмии ҷомеаи мағрибзамин эътироф гардидааст ва мавриди истифода қарор дода шудааст. Ин албатта боиси ифтихори мо тоҷикон аст. Яъне такя намудан махсусан ба Наврӯз дар ин роҳ бисёр борҳо собит шудааст ки як усули яке самарабахш ба ҳисоб меравад. наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои қадимаи орёии мо, яъне таърихии мо мебошад ки таҷлили он боиси ҷалби ҷавонон ба таърихи кӯҳани миллати худ мегардад. дар майдони ҷашн инчунин намоишгоҳи идона бо тарҳи хосат ташкил карда шуд ки дар он маҳсули ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзӣ, бофандагӣ, кулолгарӣ ва дигар намудҳои санъати дастӣ ба маъраз гузошта шуданд. ҳамзамон таомҳои миллии тоҷикӣ ки ҳар кадом дорои мазза ва анъанаҳои хоси худ мебошанд, пешкаши меҳмонон гардида фазои идонаро боз ҳам гармтар намуданд. зимни суханронӣ қайд гардид ки наврӯз ҳамчун ҷашни бостонӣ ва мероси гаронбаҳои ниёгон реша дар умқи таърих дошта, бо арзишҳои олии инсонӣ аз қабили дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу субот ва эҳтиром ба табиат пайванди ногусастанӣ дорад. таъкид шуд ки наврӯз рамзи эҳёи табиат, оғози фасли баҳор ва навшавии зиндагӣ буда, мардумро ба созандагӣ, покизагӣ ва умед ба фардои нек раҳнамоӣ мекунад. албатта наврӯз рамзи эҳёи табиат, оғози баҳор ва зиндагии нав аст. зеро дар айёми ин ҷашни миллӣ мардум хонаҳоро тоза намуда, либосҳои нав ба бар мекунанд ва бо дили пур аз умеду орзуҳои нек наврӯзро истиқбол мегиранд. омода намудани таомҳои миллӣ аз ҷумла суманак, оши палов ва дигар хӯрокҳои миллӣ қисми ҷудонашавандаи ҷашни ҷаҳонии Наврӯз ба ҳисоб мераванд. зуҳури ҷашни Наврӯз ҷашни миллии мо марбут ба ҳамаи оламиён аст. эҳтиром ба табиат ва одамон, ба илму дониш арҷ гузоштан ва сулҳро гиромӣ доштан аст. баъд аз ҳамин солҳои 2000 ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат тавонист дар роҳи эҳё, ҳифз ва муаррифии мероси фарҳанги аҷдодӣ дар арсаи ҷаҳонӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардад. барои ворид намудан ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддии ЮНЕСКО, яъне ворид намудани ёдгориҳои таърихию фарҳангии аҷдодӣ, барои масалан ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддӣ ворид намудани арзишҳои миллӣ, ҷашну оинҳо ва дигар мероси фарҳангии аҷдодӣ, яъне кӯшишҳои зиёд ба харҷ доданд. ва чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. маконе ҳаст ки дар он Наврӯз имрӯзҳо бо риоя намудани тамоми ҳамун рукнҳову расмиёт ва онамун урфу одатҳои асосии Наврӯз таҷлил мегардад. наврӯз маънои мантиқӣ, астрономӣ ва фалсафӣ дошта, маҳз ҳамин маъниҳои хос онро дар тӯли ҳазорсолаҳо зинда нигоҳ дошт ва имрӯз бо шарофати истиқлолу озодӣ ба ҷашни байналмилалӣ табдил гардида, дар саросари ҷаҳон танҳо бо як ном Наврӯз ҷашн гирифта мешавад. яке
از سبب‌هایی که نوروز رو اینقدر عزیز و معتبر و گرامی کرده است. این البته آیین‌های نیکی و نه که آیین همدیگر بخشی، خانه تازه کنی و همزمان گلگردانی، یعنی آیین یک رمزی هست که و بین همدیگر انسان‌ها رو گرم می‌کند، یعنی رمزی آغاز یک سال نو است. این سال نو اجدادی ما و شما است و البته در این سال نو من باور دارم که در خاندان هر یکی ما باز یک شکوه و شامت نو آغاز می‌شود و مخصوصا در همین نوروز عجم گذشتگان ما همدیگر بخشی می‌کردند، خون ایدانه می‌آراستند و همدیگر را برای خوراک دعوت می‌کردند که البته این از زمان آیین‌های نیکی نوروزی درک می‌دهد و همین آیین‌های نیکی نوروزی، همین هنرهای ملی ما، همین خوراک‌های ملی ما و همین همدیگر فهمی و سرجم شوی و متحدی و نیگانی ما باعث گشت که نوروز تا این درجه عزیز و معتبر گردد. یعنی که نوروز جشن خرسندی است، جشن شادی است، جشن افتخار است، جشن ما و شما است. از شادی دانشجویان و اشتراکداران این همایش احساس کردیم که نوروز را همه دوست می‌دارند، همه آن را جشن می‌گیرند و با خوشحالی و فرح استقبال می‌نمایند. این جشن فرخنده در دلها حس امید و فردای نیک، محبت به زندگی و احترام به ارزش‌های ملی را تقویت می‌بخشد. برای من شخصا باعث افتخار است که همچون فرزند نوروز، همچون همنسل نوروز در این عصر نو پای تجلیل این جشن با شکوه هستیم و در با یک خوشحالی و افتخار و سرافرازی و سرجمعی با همدیگر این جشن رو تجلیل میکنیم و واقعا هم این جشن نیکی، جشن پیروزی، جشن روشنایی و جشن همدلی و کمک و دستگیری های همدیگر میباشد. ما تاجیکان، ما آریایان پاسدارنده جشن نوروز و تکمیل دهنده و معرفگر این آیین‌های نیاگان هستیم. با دستگیری‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان، نوروز عجمی ما، جشن نوروز ملی ما و جشن بین الملل تبدیل یافته است و امروز در این درگاه جشن نوروز با رعایت همه آیین و سنت‌های نیک از آن جمله با آیین خوراک‌های ملی، نمایش هنرهای مردمی، هر گونه بازی‌های ملی، گشتین ملی و هر گونه رمز آیین‌های نوروزی با شمال تجلیل می‌شود. بینندگان گرامی، طوری که شما آگاه بودید، جشن بین المللی نوروز در اکادمی اداره‌کنی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با شکوه شهامت خاص و روحیه بلند و تندرستی تجلیل گردید. در همینجا برنامه ما با پایان میرسد. تا دیدار نوبتی.